дӯстони азиз, дар инҷо бошад ман мехоҳам барои шумо анамихе материалҳои суперкелинчака нишон диҳам. Ино 200 сомонай як либосаш. ин видео аз корвонай, аз тарафи пажарка, якм дарвоза, якм ряд. бисёрам хушрӯвай анами материалҳои суперкелинчак ва нархшам нархи хубай. мисол барои либосои арӯсӣ 200 сомон. ира бинед, ранги сиёҳам дора. ози то охири видеоро тамошо кунед. бисёр гулои ҳархелаи хушрӯ дора. касоне ки анамихел блестящи куртоҳо мехоҳад харидорӣ кардан, ино ҳамаш симан. тагш наметова. худаш тагш ранги велюрай. ина ин тарафша бинед, рангош ҳастай. ози бо супари ҳам ҳастай. супариёшам нишон медиҳам. ана инора супари мегаҳанд. як либосаш 85 сомон. дӯстони азиз, блескаш намереза. чӣ хеле ки мегӯям бисёр мереза, охир намереза. ози якҷода ман бо нишон додагиам. то охири видеоро тамошо кунед ва мебинед худтон. ина иҷода ҳар хела рангошай. рангҳои гуногун дора. гулошам ҳар хелае. анами нарх 3 метраш 85 сомона. ина бинед, ҳами якта дута блескаш ғалти тамомам қадаре ки ман танаи материала мисол шакида нишон додам шумода. ина бинед, дар иҷа бо рангҳои светлитараш ҳастай. анамино ҳамаш 85 сомон. ирам бе чихол мепӯшӣ. ина инош бошад. инош суперкелинчакай. ин намуд суперкелинчако бошад 200 сомон як либосаш. бисёр аёзи анами ваёш. гулои ҳархелаш бисёр аз суперкелинчакора. якта ба якта тамошо кунед. шояд ки маъқултон мешавад. набинед, розови, савзу, бирюзовую. баъдан ин сериёям хушрӯ метова. барои арӯсако, чӣ хеле арӯсако бисёртар амихе блестящи ярки чизо мепӯшанд. барои ҳамоно хушрӯайна. фиолетовишам аҷоиб метова. зарчам. материалҳои суперкелинчак. ино истеҳсоли ӯзбекистонанд ба фикрами суперкелинчакҳо ё ки самарқанд. марҳамат, дар кор бошад. метавонед худтон омада бинед ё ин ки агар дархост кунед мо доставка мекунем ба Русия.